ҷонибек Муродов азбас ки намедонам, ман тӯли манами 5 моҳи аст ки дар ин 4 моҳ аст ки дар инҷа фаъолият дорам, ман бо он кас ягон бор во нахӯрдам ва чӣ хеле ки шумо гуфтед, як мактуб аз ҷониби як шаҳрванди ноҳияи Ҳисор буд ки дар мактуб омадааст ки гӯё ки мо ба шаҳрванд ба шабакаи якум яъне ки даъват шудему, моро қабул накардан. Вақте ки телефони мо ба он кас суҳбат доштам, гуфтам ки ман 11 сол пеш ё 12 сол пеш яъне ки муроҷиат кардам, аз овоз аз гапи мардум шунидам ки гӯё ки пӯлакӣ бошад. Ягон пӯлакӣ, ягон барномаи пӯлакӣ нест. Азбаски мо дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият дорем, ҳама барномаи мо озод аст. Ҳар нафаре ки мехоҳад масалан барномаи хуб дорад, пешниҳод кунад, марҳамат, мо дастгирӣ мекунем. Аз худи раиси кумита саркарда то манами сармуҳарриру ҳатто ҳамон муҳаррирони оддие ки имрӯз дар шабака фаъолият доранд, ҳамаи ӯ озод аст. Касе яъне ки муқобили касе нест ва дарвозаи шабака як кушода аст ки ҳар нафаре ки мехоҳад барнома пешниҳод мекунад, ҳар нафаре ки суруд мехоҳад пешниҳод кунад, марҳамат, мо қабул мекунем. Ягон хел масалан ягон хел роҳбандие ки масалан мардуми имрӯза шояд меган, ин нодуруст аст. албатта меган рӯйхати сиёҳ ҳаст, ягон рӯйхати сиёҳ Сурайёву Ҷонибеку кай Шабнами Сурайё омаду мо уна қабул накардем. Ки ҳамина масалан ман Шабнами Сурайёра даъват мекунам, марҳамат биёя. Ҳеҷ касе муқобили Шабнами Сурайё нест, ҳеҷ касе муқобили Ҷонибеки масалан Муродов нест, ҳеҷ кас озод аст. Агар аз дарвоза намондан онора, бигзор оно гап зананд ки мо рафта онора қабул кунем. Хеле гап нест. Ки мегӯяд ки масалан Шабнама қабул накардан ё ки Ҷонибека қабул накардан ё ки Садрдина қабул накардан ё ки дигароша озод аст, марҳамат. баъд ман як чизи дига гуфтаниям, ҳамун нафарое ки имрӯз эрод мегиранд ба ҳамин шабака якум, ана ҳамун нафарора пеш аз ҳама ана ҳамин шабака якум муаррифӣ кард.